мо дар марҳилаи ниҳоии ҷоми осиё миёни бозигарони то 23 сола хоҳад буд. Миллипӯшони лаос бозии моро ӯ ҳакамӣ карда буд. ҳайати асосии Австралия тағйироти хело кам аз бозигарони асосии худро ба майдон баровард. Дарвозабон метавон гуфт ки футболбозони беҳтарини худро имрӯз ба майдон даровардааст. баъди пирӯз дар рақобат муқобили лаос имкониятҳои хело зиёди голзанӣ дошт ва тағйирот чунин ба нафарони дигар шонс дада мешавад. ҳисоб карда мешавад. рақобат шурӯъ мегардад. тамошобинони азиз аз марказистар ҳуҷумрои домадан дар кор аст. Амадонӣ зарбаи тоблокиу бояд ки пас Пион ин зарбаст мустақим. Ай мутаассифона мо аз вазъияти стандартӣ ба дарвозаи худ гол сар медиҳем ва ин гол медонед. бубинед ки мақсаднок зарба зад ва муҳриддин ҳасанов мутаассифона ба ин зарба омода набуд. зарба ҳам бо масири идеалӣ иҷро гардид. бакс ҳуҷум гузаред. пас ба пеш. Рустам Соиров 1-1. Гол дар кор аст. Алай хел зарба мезанад ҳамлавари тоҷик вақте ки имконият пайдо мегардад. аксулҳуҷуми олиҷанобу намунавӣ дар иҷрои бозигарони мо ва ҳисоб баробар мегардад. 1-1. як шонс, як фурсат ва як гол. ҷавоби беҳтарин ба голи задаи Австралия. Лигаи якуми Англия гол занад Рустам Соиров ва ин пасро Руслан Хайлоев дод. пасам воқеан ба мавқеи дуруст буд. ду бозингарони австралиягӣ кӯшиш карданд ки таъқиб намоянд. Рустам Соировро пас ба Амадонӣ Камолов. 2-4. Амадонӣ дар дохили ҷаримагоҳ аст. ба мақтаб қарор бояд барад. Амадонӣ хелам дер кард. ба ҳар сурат партоб иҷро шуд. хело баргаштан дар кор аст. зудтар канори рост холӣ мондааст. канори чап ҳам инчунин. шувахтова аз дохили ҷаримагоҳ вазъияти хатарнок бармегардад муҳриддин. бисёр хуб. маълум аст ки Австралия ҳам ҳис мекунад ки голи навбатӣ дар кор нест. садоштаки худро баън мекунад довар ва ҳамин тариқ мо бо Австралия мусоҳиббозӣ мекунем ва роҳхат ба ҷоми осиё 2024-ро ба даст меорем. дар баробари дастаи чин ки соҳиби 4 хол шуд, дастаи мунтахаби Тоҷикистон ҳам соҳиби 4 имтиёз мегардад ва бори дуюм дар таърихи худамон ба ҷоми осиё ба даст меорем. анакнун ки дар варзишгоҳ эълон гардид ва футболбозон фаҳмиданд ки ин натиҷа барои мо қаноатбахш аст, хурсандӣ мекунанду шодӣ менамоянд. аз моҳи апрел то май мо дуюмин маротиба пайҳам